мавсими соли 2006 барои футболбозони тоҷикистон соли бобарор омад. дастаи мунтахаби тоҷикистон дар аввалин ширкати худ дар бозиҳои ҷоми даъвати федератсияи футболи осиё ширкат намуда бо ин ҷом ба тоҷикистон баргашт. барномаи имрӯзаи мо ҳам дар бораи ҷамъбаҳси соли 2006 ба шумо ҳикоят мекунад. бангладеш ба ин бозиҳо хеле омодагии хуб дида буд. расми кушоиши бозиҳо пеш аз вухӯрӣ байни дастаҳои мунтахаби тоҷикистон ва макао сурат гирифтанд ва дар ин ҷо мо як саҳнаи зебои кушодашавиро тамошо кардем. ба ин ҷо ҳамчунин президенти федератсияи футболи умумиҷаҳонӣ ҷозеф блаттер ва ҳамчунин муҳаммад бин ҳамом ки раиси конфедератсияи футболи осиё буд ҳузур доштанд. дастаи мунтахаби мо ба майдон омад ва пироҳанҳои сафед доранд. аслидин ҳабибуллоев капитан ва дарвозабони даста, юсуф рабиев, алексей нематов, ҷамолиддин оев, хуршед маҳмудов, одил эргашев, нӯмон ҳакимов, субҳон хоҷамов, наим носиров, иброҳим рабимов ва ҷомихон муҳиддинов аз оғози бозӣ ба майдон омаданд. хуб одил эргашев ҳаст ки хеле як гузариши хуб анҷом дод ва инҷо дарвозабон ба хатогиро дод. ҷомихон муҳиддинов бошад паси голи дод ва дар натиҷа ҳисоб кушода шуд 1-0. ҳоло бубинед чӣ гуна хеле моҳирона бозӣ мекунад дар хати ҳуҷум ва хуршед маҳмудов яке аз бозигарони беҳтарини ҳамон солҳо ки ба дастаҳои дигар нагузашту дар дастаи регаи тадаст боқӣ монд. ҳоло ки метавонист дар қазоқистон бозӣ кунад дар ҷои дигар ва боз як гузариши футболбозони дастаи мунтахаби тоҷикистон бисёр хеле моҳирона буд. ҷамолиддин оев тӯбро ба сутуни дарвоза зад бархӯрд ва баъди баргаштани ин тӯб ҳоло як бори дигар таваҷҷӯҳ кунед ин тӯб ба сутуни дарвоза бархӯрд ва юсуф рабиев аллакай дар дақиқаи 13 ҳисобро 2-0 кард. баъдан зарбаҳои одил эргашев дар хотираҳо нақш баст. ин зарбаи хеле ҷолиб ва олӣ ҳам буд, аммо дарвозабон маҳораташ инҷо беҳтар буд. агар дарвозабон инҷо хуб кор намекард аллакай ҳисоб боз ҳам болотар мерафт. ҷомихон муҳиддинов ҳам дар ин бозӣ ҳамто надошт. ҳоло як гузариши навбатии ӯ қариб бо гол анҷом ёфт, аммо одил эргашев ба ин тӯб нарасид. барои аслиддин ҳабибуллоев капитани дастаи мо кор дар вухӯрӣ бо дастаи мунтахаби макао хеле кам буд. ҳоло боз ҳамон канори росте ки одил эргашев онҷо бозӣ мекард хеле моҳирона тӯбро дар зери назари худ қарор медод ва ба пеш мерафт. ҳоло боз одил эргашев боз як ҳуҷуми дастаи мунтахаби тоҷикистон ва инҷо нӯмонҷон ҳакимов буд ки ҳоло зарбаи ниҳоят сахт зад. айниқтараш ҷомихон муҳиддинов буд ки зарбаи ниҳоят сахт зад, аммо ин зарбаи задааш бенатиҷа анҷом ёфт. қисми аввали вохӯрӣ бо ҳисоби 2-0 ба поён расид ва дар нимаи дуюм ҳам бартарӣ бар ҷониби футболбозони дастаи мунтахаби тоҷикистон буд. онҳо ҳарзамон ба сӯи дарвозаи дастаи мунтахаби макао ҳуҷум мекарданд. боз канори рост бештар ба ин кор моил буд. боз ҳамон ҷо бубинед одилҷон эргашев як партофти дигари ин бозингар ба хати пеш ва аз дур як зарбаи ҷонкову сахту нишонраси рабиевро мебинем. дақиқаи 56 ҳисоб 3-0 шуд. ҳоло бори дигар ин такрор бубинед ки чӣ гуна сурат мегирад. одил эргашев тӯбро ба канор ба нӯмонҷон ҳакимов мепартояд. нӯмон ҳакимов тӯбро бармегардонад. муҳофизатгар хато мекунад ва аз дур зарбаи тӯбвори иброҳим рабимов дарвозабон ин ҳолатро ҳатто намебинад. боз як зарбаи дигар аз ҷониби одил эргашев. боз дарвозабон инҷо моҳирона кор мекунад. ҳоло бори дигар бубинед бо як расиши кӯтоҳи нӯги панҷаҳояш тӯбро зада аз дарвоза берун мефиристад. дар ҳақиқат бозингари беҳтарини ин вохӯрӣ одил буд дар ҳақиқат эргашев. ва ҳоло боз як ҳуҷуми дигари футболбозони мо боз як имконияти 100% голзанӣ ва инҷо боз ҷомихон муҳиддинов ба тири дарвоза мезанад. ба майдон рустам хоҷаев мебурад. ҷомихон муҳиддиновро иваз мекунад ва дар ин ҷо аллакай шӯрат ҷабборов ҳам дар майдон буд. ва рустам чӣ кор мекунад? рустам тӯбро дар майдони назди дарвоза мегирад ва бо як фиреби олӣ аз муҳофизатгара мегузарад ва бо зарбаш тӯби чорумро ба тӯри дарвоза равон мекунад. дақиқаи 77 буд ва дастаи мунтахаби тоҷикистон
дар ин вохӯрӣ бо ҳисоби калони 4-0 пирӯзӣ ба даст овард ва ин бозӣ чун аввалин буд, бозии хеле олӣ нишон дод ва тавонист ки аллакай дар дили рақибоне ки дар гурӯҳи мо буданд як тарсу ваҳмро ҷорӣ кунад. қисми зиёди рӯзноманигорон ҳам бозии дастаи мунтахаби тоҷикистонро хеле тавсифу таъриф карданд. ҳоло бубинед боз як имконияти 100%-и гӯлзанӣ аз даст рафт ва футболбозии дастаи Макао хеле кам дар хати ҳуҷум буданд. Чун гуфтам, дарвозабони дастаи мо Аслин Ҳабибуллоев тамоман бекор буд ва ин яке аз ҳамон охирон ҳуҷумҳо ҳаст ва бозӣ ҳам бо ҳисоби 4-0 ба поён расид.